салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Saif Pro. чӣ хеле ки ба шумо маълум аст, дар болои видео дидед, ин ҳама ҳақиқат аст, рост аст. Як дӯсти беҳтарини мо канали моро дастгирӣ кард, мисол барои мо як тӯҳфаи беҳтаринеро ҳадия кард. имрӯз мо барои шумо нишон медиҳем дӯстони азиз. хоб мебинем микрофони петличка барои запис кардани видеои мо. дӯстони азиз, микрофони петличка барои запис кардани видео хеле кӯмак мерасонад, беҳтарин аст. записҳои мо аз ин рӯз баъд бо качествои баланд пешкаши шумо мегардад. дӯстони азиз, каналро дастгирӣ кунед, лайк, комментария монед, фикрҳои худтонро нависед, ҳатман барои шумо ҷавоб медем. боз як тӯҳфаи дигар, штатив барои сиёмка кардани видеоҳо хеле хуб аст. миннатдории худро мерасонем барои дӯстон. худо сафиам хеле дӯстонро зиёд гардонад. дӯстони азиз, барои сиёмка кардани видео канали моро дастгирӣ кардам. миннатдории худро мерасонем. барои бародаро зинда бошед дӯстон. худо нигаҳбонатон бошад. ҷое бошед, сарбаланд бошед, обод бошед. мо миннатдорем аз шумо. бародаро зинда бошед. дар охири видео амира мехостам бигӯм ки бародарои азиз дастгирӣ кунед канали мо, канали нава. иншоаллоҳ ки аз ин рӯз пас бо качествои баланд видеоҳо пешкаши шумо мегардад. дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, кадоме подписатсия кардагӣ набошад. лайки худро дариқ надоред, комментарияда нависед фикротона. мо иншоаллоҳ ки дар хизмати шумоем. боқӣ дар паноҳи худо бошед. то видеоҳои дигар.